35 риал гишти пухта рафтагай 2000 сомонда ҳамо гишт овардаган даставкаш 11000 дона гишти пухта рафтагай ина ме проектш бародаро дари главн медарои ду тарафа хона шидагай агон кунҷуш бания ё кухнян кунед фар надор. салому алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи бародарон. бо хоҳиши баъзе бародарон мо хостем видеоро ба шумо сёмка кунем, дар бораш гап занем. видео дар мавзӯи як проекти хонаи дуҳуҷрага мешавад, камрасход бо ғишти пухта чиндагиам. видеоро бо диққат то охир тамошо кунед бародарон, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. чӣ хедесед бародарон, инами як проекти хонаи дуҳуҷрагай оз мо ҳамаша сёмка мекунем, расходошо ҳамаша гап мезанем аз нол то охирон ғишта то ҳам таи киришара будшиданша. ана расходи фундамент гап мезанем, размерои хона ҳамаша бо дар коғаз кашидагем, проектша расходош ҳамаша навистагем. видеоро бо диққат. обши фундамент бародаро 10 тай, дарозиш 10, паҳмиш 7. дута хонаи калон шидагай барои хоно барои меҳмон қабулкунӣ беҳтаринай. ба инда як калидор шидагай. ҳозир мерем ай пеш ҳамаша мебинем, бо суҳбат мекунем. и қафошай бародаро сета тиреза, калидор да як тиреза, хоно да як тирезаи шидагай. фундаменте ки дидесед бародаро 70-40 рехтаган устуҳо бо гап мезанем чанд суми рехтаган, чӣ хеле рехтаган. инаи тарафи пешай дар ин бародаро 35 риал ғишти пухта рафтагай 254 шидагай баландиш. инаи калидорай ира метавонӣ падвал кунӣ, метавонӣ бо хонам кунӣ, мешава. хонаи калидори калонай падвалам кунӣ таҳша мешава, хонам кунӣ мешава. ина дари главн медарои ду тарафа хона шидагай. хонаи як размерай, ду хонаи як размерай. паҳми 3-10 шидагай, дарози 6-20. инаи калидор 6-20 да 2-20 шидагай. инаи хонаи дигаришай чӣ десед барои меҳмон қабулкунӣ беҳтарин проектҳай бародарон. инҷа дари главн медрои ҳамин хонае ки дидесед бародарон, дар навор ҳамида 11000 дона ғишт рафтагай, камрасхода экономични 11000 дона ғишти пухта рафтагай. ҳамин як дона ами ғишти пухтара устуҳо 40 дирами чиндаган, берун дурун фар надорад. подрашивка чорни ҳамаша як нарх чиндаган. оз бо рӯи коғаз ҳама нархоша чанд сум даставка кардаган, ҳамаша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. мо касонида ҳамин проект маъқулай. номерои имо ватсапа дар описани ҳамин видео мемонем. нависани проекта қатъи ҳамаи расходош бо шумо да мепартоем. хеле мо дар навор гуфтем ки проектша кашидагием, расходоша гап мезанем. ина ме проектш бародаро 10 ҳафтай
дарозиш 10, паҳмиш 7 фундамента. Ана дута хона шидагиай, ду барда, ду хона шидагиай, байнда коридори калонай. Ана коридора шумо метавонед подвал кунед ё дайгон кунҷуш бания ё кухняам кунед, фарқ надорад, хеле хитонда маъқулай. И барои меҳмон қабулкунӣ кардагиан, просто коридор кардагиан калон, дунима хонаҳои якхелай калон кардагиан. Ана ине чи наё ки дидесен ё тиреза, на 5 та тиреза дора, на хонаҳода дутагӣ дора, коридора яктай қафоинаи дари главнияй, бо размерашон ҳастай ҳамаш, инаи ду тарафа, ҳамин дар медрои ду тарафа хонаҳо медрои. Ана хонаҳо ина паҳмиш 3-10 ба 6-20 шидагиай, хонаҳои калони хушрӯай. Тирезаҳоро қафоша 1:30 ба 1:20 мондагиан, пешуша 1:30 ба 1:50 со тарафи офтобрӯай калонтар мондагиан, рӯшанӣ мешавад. Ани дари главнира 1:90 ба 1:10 мондагиан. Ана и хонаҳое ки медрои ёро 1:90 ба 90 мондагиан. Ана расходи фундамент бародарон, расходи фундамент дар 46,4 пагони метр 70-40 рехтагиан. Ана расходаш на симент 55 халта рафтагиай бародарон, 43 сми сименти 500 дар Тоҷикистон 43 сомонай моҳир, 2365 сомон. Арматур 35 дона рафтагиай барои армировать кардан, 15 сми донаша арматури 12 ҳакай 525 сомон. Шебен як камаз рафтагиай бародарон 400 сомон. Ана қум як камаз рафтагиай 120 сомон. Бародарон як чи дигара мегум тона, и ҷое ки мо зиндагӣ мекунем ноҳияи Ҷиликулда, ҳами чиё арзонан, ҳами шебен қум арзонай. So шумо дар комментария менависед ки ин нарх нест, мода дар ҳақиқат арзонай ҳами чиё. Ана санг ду камаз рафтагиай 230 сомонӣ 460 сомон. Сим 3 килограмм, сими визиални барои армировать кардан 3 кило рафтагиай 15 сми 45 сомон. Устопули бародарон як пагони метри ҳами фундамина, як пагони метр шадааму 46,4 пагони метр 70-40 рехтагиан, як метрша 30 сомон рехтагиан, 1410 сомон шидагиай. Общий расходи фундамент бародарон 5325 сомон. Анами проекти хонада фундаменташта рафтагиай. Аназ бародарон мо расходи стенаша гап мезанем. Видеоро тамошо кунед бо диққат. Расходи девор стена бо ғишти пухта 2.5 бардоштагиам баландиша. Ана ғишти пухта бародарон 11000 дона рафтагиай. Ҳай плюс минус 100-200 дона. 0.56 дирам харидагиан ё мисол ё камтар пештар харидудан 56 дирами ай ҳисор харидагиан 6160 сомон. Ғишт 11000 дона ғишт 6160 сомон шидагиай. Даставкаи ҳамун ғишт бародарон як рез то ҳаминҷаро овардагиан то ноҳияи Ҷиликула 2000 сомонда ҳамун ғишт овардагиан даставкааш. Ана семент 37 халта рафтагиай барои ба стенаро бардоштан, ғишти пухтара чиндан 43 сомони 1591 сомон. Қум як камаз рафтагиай 120 сомон. Сетка мисол 3 рулон рафтагиай. Сетка барои ҳамун байни 5-6 рияди ғишт чиндагида сетка мемонӣ барои ба қувват шидан 200 сомони 600 сомон. Устопули бародарон як донаи ҳамун ғишта 40 дирам чиндагиан устоҳо, ҳамун 11000 дона ғишта 4400 сомонда ғишта буд кардагиан то охирон ҳамун ғишта. Ана общий расходи ҳамун стена, расходи ҳамун девор фақат бародарон 14871 сомон шидагиай. Дан ҳамин проект ҳамун 11000 дона ғишт 2.5 баландиша бардоштагиан ҳамин проектда. Ана расходи ҳамун
фундамент қати стена ҳисоб кардем бародарон 20196 сомон то охирон ғишта том таи киришра охирон ғишта 20196 сомон дар ҳамон хона расход шудагӣ. Агар видеои мо ба шумо махкуд шуд ҳатман лайк дар комментария нависед. Бародарон чӣ намуд проекте дар кора мо ба шумо ҳатман сиёмка мекунем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. То видеои оянда.